ҳаст бизнес модели сетевой маркетинг. Ин як намуди бизнес ай. Ин як намуди бизнес ки одамо рекомендовать карда даромад мегирад якдигариш. Ин нормальный бизнес ай. Ин нормальный бизнес. Пес твой маркетинг ҳаме меҳнат мекунӣ ки ҳам ту пулдор намешӣ вай бам. 70% вай одам наметавад вай сохтан. 70%, 63-70% мебиёд наметавад кардан вай бизнеса. Чунки вай бизнесман ҳаме любой меҳнат кардан дар кор охир ҳам ту намешад. Анакун просто фақат фарқ кардан дар кор финансовая пирамида аз сетевой маркетинг. Чӣ фарқ дорад? Ҳозир мегӯям, чӣ фарқ дорад? Агар ки шумо пул мондед, пултун ба маҳсулот гирифтед, ин нормальный бизнес. Чӣ хеле ки шумо меред мисол косметика мехаредме ёки дору мехаредме ёки ман пишавои добавка мехаредме ёки ягон бор дига мехаредме, зубной паста мегиредме, чӣ пул додед, пултун ба маҳсулот харидед. Ин бизнес. Пултун ба реальный маҳсулот додан. Ки ҳамон маҳсулот ҳаст. Агар ки ҳамин пул додед, пултун ба маҳсулот надодану гуфтан ки пули додагид ба ту бояд ки акун барои пул кунем дига одамои биёри, ту ба маҳсулот нест, ана ҳавай пирамида. Акун маҳсулот, продукт мо мегем, маҳсулот ду намуд мешавад. Як намуд мешавад ранги товар, мисол зубной паста ё украшение, ёки як дига чизо, либос ме, як чиз дига, мисол. Ин чизе ки магазин мехарӣ, вай маҳсулот. Як намудаш маҳсулот, як намудаш мешавад хизматрасонӣ, услуга. Баъзе одам аст ки мисол сетевой маркетинг ба баъзе компаниҳо программное обеспечение метиҳад, юридическая услуга метиҳад, консультация юридическая, баъзе мисол инам байко продукт, инам баъзе мешавад банковская услуга метиҳад, баъзе мисол ҳар хел чи финансовая услуга метиҳад, инам продукт. Кадомаш агар ҳамин продукт набошад, маҳсулот надорад, значит вай финансовая пирамида. Вай ба хуш шудан дар кор.